Дар ҳадиси қудсӣ Раббулъоламин дар қиёмат мо бандаҳоша итоб мекарда, сахтгирӣ мекарда. Мегуфте, ки бемор будум, хабаргирим наомадӣ. Субҳоналлоҳ. Банда мегуфте: эй Парвардигор, ту Раббулъоламин ҳастӣ, ман чӣ хел тара хабаргирӣ меомадум? Парвардигор мегуфте: фаҳмидӣ, ки фалонӣ бандам бемор аст, хабаргириш нарафтӣ. Агар хабаргириш мерафтӣ, ман дар назди ӯ будум. Гурусна будум, таомум надодӣ. Ай Раббулъоламин, ту Раббулъоламин ҳастӣ, ман туро чӣ хел таом медодум? Мегуфте: фалонӣ бандам гурусна буд, таомаш надодӣ. Агар таомаш медодӣ, лаҳза ман аҷрша, савобша барот медодум. Ташна будум, обум надодӣ. Ай Раббулъоламин, ту Раббулъоламин ҳастӣ, ман чӣ хел туро об медодум? Мегуфте: медонисти, фалон бандам ташна аст, обаш надодӣ. Агар ӯро об медодӣ, ин лаҳза аҷру подошро медодум. Ин ҳаққи имондорӣ мо ҳаст, ки беморбинӣ дошта бошем. Likey.